برای بردن 20,000 مهاجر جمهوری تاجیکستان به فدراسیای روسیه انا همون ناظران شرکت هایی که مهاجرا را میبرند. تنها حکومت مسکو از تاجیکستان 1,500 نفر را انتظار است. نفرانی که گرفتار بیماری دل هستند یا خیره‌شوی چشم دارند با شما داروی الهدایه را توصیه می‌دهیم. کپسولا و روغن سیاه‌دانه میباشد. اینچنین برای زیاد کردن ریش یا برای بلند کردن قد یا برای نست کردن داغ‌های سفید از بدن یا زیاد کردن موی سر با شما صاف سودا را توصیه می‌دهیم. سراغ در روی اکران دستافка به همه شهرها کرده می‌شود. اینچنین داروهای ورزشی نیز دسترس کردن ممکن است. با رقم‌های روی اکران مراجعت نمایید. زنگ زدن شما دستگیری ما میباشد. از نام یوریستیجه مراجعت کنید، اسکیدکاتان میکنم. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. пеш аз мавзӯи асосиро шурӯъ кардан ман камтар оиди киное ки динамо пешкаши шумо гардонидем суҳбат мекунам ва аввалан ман миннатдории хидмат ба ҳамон нафарое мерасонам ки моро дастгирӣ кардан, саҳми хичона гузоштанд дар ҳамин филми мо ва дар комментара фикрҳои хичона баён кардан. ҳазор раҳмати калон мегӯм шумода ва касе ки тамошо кардагӣ набоша даромада филми моро тамошо кунен. дирӯз дар канали хидмон партофтагӣ ҳастем. фикри ақидаи хитона дар комментария бинависен ва оиди дуюм қисмаш савол додагиянд ки дуюм қисмаш кай пешкаш мешава. иншааллоҳ рӯзҳои наздик, яъне ки то охири ҳамин моҳа кӯшиш мекунем ки қисми дуюмша пешкаши шумо бигардонем. ва ногуфтанам оне ки ин филм сериали бисёр серияга нестай, аз ду қисм иборат ҳастай. аллакай як қисмша пешкаш кардем ва дуюм қисмша интизор мешавем. акнун мегзарем ба қисми асосии барнома. барномаи имрӯзаи мо оиди 20,000 муҳоҷирои ҷумҳурии тоҷикистона ба федератсияи россия интиқол доданд. яъне ки ҷумҳурии тоҷикистон аз федератсияи россия хоҳиш ва дархост кард ки 20,000 шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистона бо тарзи номнавис ба федератсияи россия барои кору фаъолият кардан интиқол диҳанд. яъне ки иҷозат пурсид аз федератсияи россия, вале ногуфтанам оне ки чанд рӯз қабл пеш сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон дар як мулоқоте бо федератсияи россия гуфтугӯ кардан оиди кушода кардани марзҳо ки аъзои комиссия аз федератсияи россия ба ҷумҳурии тоҷикистон меояд ва проверка мекунанд ки дар ҳақиқат беморӣ дар тоҷикистон набоша, баъдан парвозҳои мунтазама кушода мекунанд. вале то кушода кардани парвозҳои мунтазам тоҷикистон пешниҳод кард ки 20,000 муҳоҷирша иҷозат битиҳад то вориди россия бигарда. мо айни ҳол нусхаша мехонем, бо диққат гӯш кунем. ҷумҳурии тоҷикистон аз федератсияи россия дархости интиқоли 20,000 муҳоҷирро дарёфт кард. танҳо ҳукумати москав аз тоҷикистон 1,500 нафарро интизор аст. русия омода аст ки аз тоҷикистон 20,000 муҳоҷирро қабул кунад, хабар медиҳад риа новости федератсияи россия. дар истиснод ба муовини вазири муҳоҷирати тоҷикистон шаҳнозаи нодирӣ гуфта шудааст: то имрӯз мо аз русия дархости интиқоли 20,000 муҳоҷирро тариқи истиқдоми созмонӣ пайдо кардем, гуфтааст муовини вазир. дар ҳамин ҳол танҳо ба вилояти Краснодар 10,000 муҳоҷир барои соҳаи сохтмон дархост карда мешавад. дархост аз россия ба қувваи корӣ аз тоҷикистон гуногун аст, аз коргар дар соҳаи сохтмон то бофандагону мутахассисони технологияи хӯрокворӣ таъкид кардааст. ҳар як нафаре ки дар федератсияи россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. ин духтури дандон бародари тоҷикай, айном юристиҷаи муроҷиат кун, скидкат мекунад. яъне ки муовини вазири ҷумҳурии тоҷикистон шаҳнозаи нодирӣ қайд кард ки аллакай иҷозат гирифта шудагӣ ҳастай барои 20,000 муҳоҷира ба федератсияи россия интиқол додан ва ногуфтанам оне ки аз ҳамин 20,000 муҳоҷир 10,000-ош ба шаҳри Краснодари федератсияи россия интиқол дода мешавад. ва инчунин ногуфтанам оне ки раиси ҷумҳурии федератсияи россия Дмитрий Песков изҳор дошт ки ҳукумат имконияти ифтитоҳи марзҳоро барои муҳоҷирони меҳнатӣ айни ҳол баррасӣ карда истодааст. чхеле ки мо дар аввали видео қайд карда гуфтем. ва инчунин як хабари хуш баҳри муҳоҷироне ки айни ҳол бо тариқи аъзои комиссия ба федератсияи россия интиқол меёбанд. яъне ки лоиҳа пешниҳод шуд ба президенти федератсияи россия Владимир Путин ки аъзои комиссия дар ҳоле ки муҳоҷирона дохили россия мегардонад барои саривақт пардохт кардани музди маоши ваё чораандешӣ кунанд.
лоиҳаи пардохти маблағ аз ҷониби ширкатҳо барои кирояи коргарони хориҷӣ барои баррасӣ ба президенти Федератсияи Россия Владимир Путин фиристода шуд. Ба гуфтаи вай ин пешниҳод ба президенти Русия пешниҳод гардид. ин пешниҳод ба президент расонида мешавад. Супорише феълан нест. мо онро интизорем. аммо вокуши Владимир Путин дар умум мусбӣ буд, таъкид кардааст Трутнев. ва инчунин қайд карданд ки дар ҳоле ки муҳоҷирони меҳнатӣ ба Федератсияи Россия интиқол дода мешаванд, ана ҳамун нозирони ширкатҳое ки муҳоҷироро мебаранд вобаст бошанд, яъне ки саривақт пардохт кунанд музди маошона, саривақт ҳуҷҷатгузориҳои муҳоҷироро торӣ кунанд. ва ногуфта намона ки мо аллакай чандин маротиба гуфтагӣ ҳастем ва боз як бори дигарам мегем баҳри нафароне ки агар шунавидагӣ набошанд, ҳар муҳоҷире ки бо тариқи аъзои комиссия ба Федератсияи Россия бурда мешавад, музди маош мегира, ҷои хобуш бепулай, патент пулиша метиянд ва аз ҳама бемориҳо, дар ҳоле ки агар вуҷуд бошад дар организми ҳамун шахсият ягон беморӣ, дар ҳама гуна беморӣ ӯ шахсият ройгон табобат гирифта мешавад. дар умум мавзӯи имрӯзаи мо асосан барои бурдани 20 000 муҳоҷири ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия буд ва барое ки як лоиҳаи пешниҳод карданд ба президенти Россия барои саривақт пардохт кардани музди маоши муҳоҷирон. ин ҳамаш таҳти назорати президент мешавад. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. дар канали юристиҷаи обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.